ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш.tj. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашту мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба ҳисаби мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст дӯстон, Daewoo Matiz аст ки светои золатисти соли барои 6 1999 ҳаста ки бензин газ сардош кор мекунад. Объем мотораш простой экономи 0.0 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. Мошин яксола ҳуҷҷат, 4 та балони пачка, 4 диска, электропакет, салон тоза. Мошини бениҳоят мегӯяд тоза ки ягон расход надорад. мегирӣ фақат ҳай мекунӣ бе ягон камбудӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ва фурӯхта мешавад бо нархи 23000 сомонӣ ки боз конкретно домони харидорда арзона мешавад. ин ҳамин рақамошон аст. рақамои Россия позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст доранд. агар хоҳем бе мошини берасход, ин ҳамин мошинчара яъне арзон карда мегирем. Мошинчаи тоза касе бе ягон камбудӣ. дар шаҳри Ҳисор нархи мошина чӣ хеле гуфтам 23000 сомонӣ бо арзонтара мешавад. рақамошон рақамои Россия кор мекунад. имо WhatsApp ҳам дорад. марҳамат, дигар маълумот чакаред дӯстони азиз. мошинчаи бе ягон камбудӣ. лайкора гузоред ва навора падлисаш кунед. дуюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка элеганс полни худ объёмни кадагиан. соли барои 6 1993 аст ки ранги объёмни 97 96 кадагиан мотор аст ки элеганси простой объёмни кадагӣ. бензин газ кор мекунад. мотори 1.8 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд нахаду. мошин 4 та балон мегӯяд 80%, 4 диска, хадавои кадагӣ. ҳуҷҷатош ине ки буд шудаги салон тоза, обшим, мошинча нахадувай. сечка элеганси простой ине ки объёмни кадагиан. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахш, деҳаи совхози пивозавод гуфтаги аст соҳибшон ва фурӯхта мешавад бо нархи 36000 сомонӣ ки кадоме ки конкретно мехарад бо арзона мешавад. алиш намешавад мегӯяд то қасуми холӣ. ин ҳамин рақамошон мегафони Тоҷикистони позитсияни кор мекунад ва дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст доранд. агар шумо ки мехаридед ки бошен, дар рақамошон занг занед ва савдо кунед, ё ки аз ҳама хубаш рафта аз пеш бинед. дӯстони азиз, лайкотонам фаромӯш накунед ва чӣ намуди реклама дошта бошед, хонаи, заминаи, мошина, ягон маҳсулота, ягон фирма, чизе ки набошад, мо реклама мегузорем. мисол сурат маълумот чаки ки маълумот чарои кунед, мо фурӯшта мегузорем, реклама мегузорем. аз шумо хоҳиш кардам ҳамин программа VPN скачат карда баъд навораи моро тамошо кунед. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Sonata аст ки светои сафед, соли барои 6 2002 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ба алон ҳолати корӣ аст. бадон азиз, хай мошин дар хона хоб аст мега, камтар меличовка кор дорад. хоб мошин хай коробкаш мисол 100% электропакет кондитсионер ки кор мекунад намедонам. мошинча обшон мегӯяд камтар расход дорад. мисол расходча худатон мекунед. не ки нархи мошин бениҳоят нархи арзон аст. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, посёлкаи Узбекистон гуфтаги аст. не ки шаҳри Ҳисор, посёлкаи Узбекистон ҳам хеле ном дошта ва фурӯхта мешавад бо нархи 8000 сомонӣ ки нархи ахирон шаид дига арзон намешавад. срочно соҳиб шуда пул дар кора, ба ҳамин хотир нархи арзон монда ки кадоме ки мехара наличи 8000 сомонӣ ки Hyundai Sonata дақиқи нарху намеёд. ин ҳамин сайзтари ками кам 30000 сомонӣ аст баъдон ки шумо дониста гирен. ин бардод аз сум дар кора шуда 8000 сомонӣ нархи ахирон шуда монда бе ягон мисол ҷанҷолу бе ягон разбор, шутоби ки ахи биан суматияно бигиран раванд. мошин дар Ҳисор ва рақамошон аст номерои Россия кор мекунад. дар рақамошонам имо WhatsApp пайваст дорад. кадомтон ки мехоҳед марҳамат тамос гиред. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Mercedes-Benz C-класс аст ки сечка объёмни элеганс, соли барои 6
1999 ҳастае ки бензин газ ҳардош кор мекунад. Абиё мотор 8 литра, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин. 4 электропакет, родной краска, 4 баллон нав, салон тоза, мотор беҳтарин, ходовой кадагӣ, 1 сола ҳуҷҷатам дорад. Дӯстони азиз, мошинча бениҳоят тоза касае ки чӣ хеле ки дар навурдидесен мошин бе ягон камбудӣ, бе ягон расход, мерседесҳои элеганси тоза объёмни. хоб айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва фурохта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ ки боз арзонтара мешавад. одамоне ки наличи сумкати мегиранд арзон мекине мега соҳибшон. хоб ин ҳамин рақамҳои мегафони Тоҷикистон аст позитсияни кор мекунанд ва дар рақамҳошонам WhatsApp пайваст доранд ки аз ҳама хубаш дар рақамҳошон занг занед ва мошинчара мисол харида гирен. Бе ягон камбудӣ, бе ягон расход, бе ягон сарафина умуман расход надорад. Салончаш тоза, мошин объёмни ҳама чӣ дорад, ҳамаш кор мекунад. мошин дар Душанбе айни ҳол қарор дорад. рақамҳошон ҳаста, метавонед ки дар замин рақамҳошон тамос гирифта бештар маълумотша пурсен. марҳамат, мошини хуба айдаст натием. дӯстони азиз, шумо дам агар чунин рекламаҳои мошинҳо, хонаҳо, заминҳо, квартира чизе ки барои фурӯхтан бошад дар WhatsApp имо муроя кунед, мо фурӯшта мегузорем. лайкотон нагузорем ва силкаи навора дар WhatsApp имо подписаш кунем. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, ҳастае Daewoo Nexia ҳастае ки соли бароишаш 1995 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор прасои 1.6 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 баллон мега дар ҳолати корӣ, хай зури зур нест, средня мешавад. хоб 4 дискафош, салон тоза, электропакет. хоб мошинча обшим нахарда, хай камбудиша гуфтагӣ нест, кадомитон мехарен бо бештар маълумотша мегирен. нашуд ҳуҷҷат, ходовой ва задагӣ пуштагӣ, ҳамин се маълумота ягон чи гуфтагӣ нестае. мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район ва фурӯхта мешавад бо нархи 12 000 сомонӣ ки бо кадоме ки мехарад арзонтара мешавад. рақамҳои телефоншон мегафон аст. дӯстони азиз, Daewoo Nexia 12 000 сомонӣ арзонтара метиҳанд. марҳамат, занг зада бештар маълумотша гирен. кадом намуди ки мошине ки ба шумо ки лозим бошад дар комментари нависен. мо мошинои шумо гуфтагира аз видеои оянда аз харидорон ҷудо карда пешкашто мекунем. соли мошина, номи мошина ҳамаша подробно нависта монен, мо пешкаштон мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, шашум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Vectra B, яъне Opel, дӯстони азиз, Opel Duty. хоб соли бароишаш 1996 ҳастае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор 1.6 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ҳуҷҷат дорад, не ки нагуфтиянд чанд қа ҳуҷҷат. хоб коробка 100%, ходовой, мошин мега обшим нахадай, номеро транзит. маълумотҳои иловагӣ ва пурраша мега тариқи телефон метиҳем. хай камбудиша нагуфтам, мумкин ягон меличовка кор дошта, мошине ки муоика кардагӣ нестае, салонш тоза кардане ки мисол як дуруша мисол палисос мекунен. 4 диска, 4 баллонаи 60% дорад. ҳамин хел свези савза салоншам ҳамин хел савза кай. мошина поли ход як муоика ва палисос мекунед, тозак мешавад. хай бо беҳтарин маълумотҳои пурраша аз соҳибашон. нархи мошина мега 21 000 сомонӣ мегем, бо арзонтар мешавад ва ин мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ. рақамҳошон мегафон аст, марҳамат, занг занед. ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон, Toyota Corolla ҳастае ки светои сафед, соли бароишаш 2008 солае ки сӯзишфурӯш бензини холӣ. объём мотор 1.6 литра, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. электропакет, кондитсионер, родной краска, салон тоза, дӯстони азиз, номеро транзит, нашуд ҳуҷҷат ва танировкаш ягон чи гуфтагӣ нестае. мумкин буд шуда бошад барое ки ягон маълумоти танировка ва ҳуҷҷата нагуфтиянд. не ки хай салончаш мошини тозакай, баллоншам нав астае, ходовоям яъне ки дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе мошин ва фурӯхта мешавад бо нархи 69 500 сомонӣ. одамоне ки конкретно мехарад арзон мешавад. кадоме ки мехарам мега омада аз пеш бина ва муомила ва савдо мекунем. 69 500 сомонӣ мошин дар Душанбе. рақамҳошон мегафон, марҳамат, айда сатед тамос гирем. дӯстони азиз, дар Play Market программаи VPN аст. агар ки имконият бошад программаи VPN аст качат карда баъд навори моро тамошо кунед, барое ки барои мо хела кори хуб мешавед. чӣ намуди ки мошине ки мехаред нависе пешкашто мекунед ва тамоме ки реклама дошта бошад чӣ намуди фурӯшӣ дар WhatsApp имо муроя кунед, фурӯшта мегузорем.
ماشین فروشی نوبتی است دوستان. هشتم ماشین فروشی است که وز 2107 سویتای ویشنوی سویتای سرخ. سال برایشش 1997 است که بنزین است، هر دوش کار میکند. آبی موتور 1.6 لیتر کارابکا و مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین خیلی که دستی یک گودام نگشته است. 4 تا بالون 80% سالن تازه دیسکای خودش خیلی ماشینچه اوبشیم بهترین سیستم میگه صاحبش. این نشم نشد حجت خداوی و زدگی پشتگی یگو معلومات گفتگی نیسته. برای همین کدام تو که میخرین بیشتر معلومات چه گیرین. دستراش تا میگه فروخته میشد با نرخ 8000 سومانی. کدامی که نلیچ سوم که میگه ارزانتر میتیه میگه صاحب شوندنه که سودا ارزان میشود. 8500 سومانی معاملش در نزدیک کپوت ماشین. رقمش نسای تیسل کار میکنه و این ماشین قرار دارد در نویه ایسفراده. مرامت بیشتر معلومات پورا از صاحبشون. ماشین فروشی نوبتی است دوستان. نه ماشین فروشی است که وز 2109 است که ماشین молодежный советский. سال پرویشش 1997 است که سوزش بنزینی خالی آبی موتورش پراستو اکونومی 1.5 لیتر کارابکا مکانیکای ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد. ماشین میگه ازدگی پوشیدگی میگه نداره. حجتای سالنش بوچیدگی خوب ردنوی کراسکا است. خیلی اولوچگی ویشنوی سرخ سالن تازه خیلی 4 تا بالونای سردی. نرخ ماشین به نهایت ارزان است که خیلی ممکن یگم ملیچوفکا کار داشته باشه نکی یگم چی گفتگی نیسته. آپشن ماشین چه میگه نخدو پوشیدگی جو ندارد. ماشین این حال قرار دارد در شهر وحدت و فروخته می شود با نرخ 7000 سومانی که باز ارزانتر می شود. نکی التیموس کدگی است که بهوده میگه زنگ نزنن چون که آدمای کارگرن فقط برای آدمای خریدار میگه زنگ زدن مثال وقت یافته گپ میزنه که آدمانی که رد اینترنت زنگ میزنن ناراحت نکنن. ماشین در وحدت 7000 سومانی و رقمشون مگافون است. مرامت تماس گرفته پورا معلوماتش گیرین. دوستان عزیز لایکتون فراموش نکنید و سلیکای نوار رو پالیساش کنید. در این زار نوار همین خونه مثال ماشین فروش داشتیم تا ویدیو آینده. خدا نگهبان همه شما.